яке аз номинатсияҳои фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2025 ин намоиши ҳунарҳои мардумӣ таҳти унвони бозори ҳунар буд, ки аҳли ҳунармандони ноҳияи Шаҳринав дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Носирҷон Маъсумӣ маҳсули дасти хешро пешниҳоди аъзоёни ҳакамон намуданд. Дар намоишгоҳ ҳунарҳои қадимаи тоҷикон омода намудани таомҳои миллӣ, оростани дастархон бо анвоъу шириниҳои хоси тоҷикон, маҳсулоти кишоварзии деҳқонон ва дигар гӯшаҳои ҳунармандону косибон ба маъраз гузошта шуд. Сипас баромадкунандагон аз дастгириву ҳидоятҳои хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри рушду такомули фарҳангу ҳунари миллӣ ва ҳифзи арзишҳои мардумӣ ёдовар шуда, баргузории чунин фестивал озмунҳоро нақшгузор дар эҳёи анъанаҳои ниёгон маънӣ дод намуданд. дар идома аҳли ҳунару санъати ноҳия маҳорати хешро дар номинатсияҳои гуногун намоиш доданд. Шартҳои озмун, намоиши ҳунарҳои бадеӣ, иҷрои хор, навозиши умумӣ, рӯнамоии либосҳои миллии мардумӣ, рақсу суруди якка, навозиш, порчаҳо аз ҷашну анъанаҳои миллӣ, иҷрои сурудҳои сюитаи вокалии хореографиро дар бар гирифт. бояд гуфт, ки ҳадаф аз баргузории фестивал озмуни мазкур ҳифзи фарҳанг ва мероси моддию маънавӣ, ҷалби таваҷҷуҳи ҷомеа бахусус ҷавонон ба санъату ҳунари миллӣ, таҳкими нақши ансамблҳою гурӯҳҳои бадеӣ дар ҳаёти фарҳангии кишвар, инчунин баландбардоштани ҳисси меҳанпарастӣ, дарёфти чеҳраҳои нави санъат ва тарбияи насли наврас дар рӯҳияи миллию ватандорӣ мебошад. баромадҳои ҳунармандон ифодагари рангорангии фарҳанги миллӣ ва истеъдоди ғании эҷодии мардуми ноҳия буда, анъанаҳои неки ниёгонро таҷассум менамуд. ҷиҳати баҳогузории амиқ аъзоёни ҳакамон аз ҳисоби мутахассисони соҳибтаҷрибаю ҳунармандони варзида интихоб гардида, иҷроиши ҳар номинатсия аз ҷониби ҳакамон бо дақиқияти том натиҷагирӣ карда шуд. дар ҷанбаст натиҷаи ҳолҳо аз рӯи номинатсияҳои низомномаи фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии Андалеб 2025 ҳисоб гардида, дар умум ҳунармандони ноҳия соҳиби 99/100 хол гардиданд. ҳоло ин фестивал озмун дар дигар шаҳру ноҳияҳо идома дорад ва ғолибони даври ҷумҳуриявӣ бо мукофотҳо қадрдонӣ карда мешаванд.